зиндагии Суҳроб аст ба фикрам. О, Суҳроб, салом. Бародар. Аҳсан, мебинам ки чизи пухтаи содаи Суҳроб. Насиб боша ош мепазем. Ман аз дур нигоҳ кардам, дуд баромад. Давида тез омадам ки чӣ гап бошад. Дуд неву кадом ихта хабар дода гия. Шояд фикр мекунам ки шояд, лекин дар роҳ буданд одамо. Суҳроб, ман фикр мекунам ки аввал тамрин кунем, баъд хӯрок омода мекунем. Ками гӯшна ҳеҷ кор карда намешавад. Лекин бачаи бариск будаи. Дар вақти ош пухтан омадӣ. Рост мегӯяд ҳамзо, аввал хӯрок, баъд тамрин. Ягони азиз, шоу барномаи Варзиши Капитан аст. Имрӯз дар табиати зебои кишварамон ҳамроҳи тарғибгари таомҳои миллӣ, фарди пурҳунар, албатта Суҳроб Зоиров дар ин табиати зебои кишварамон қарор дорем. Имрӯз дар шоу барномаи Варзиши Капитан новаста аз оне ки Суҳроб маҳорати касбии хӯрокпазӣ дорад, ҳатто мо тамринҳоро, ҳаракатҳои варзиширо низ баҳри шумо пешниҳод мегардонем. Фикр мекунам ин қадре ки дорад, ин китфоне ки дорад, шумо дар ҷараён ҳаракатҳо, дастҳо, зарбаҳо ва Абдураббӣ, пиёз месӯзад. Кавгир дар бира биёр намира букоимаш. Суҳроб, маромад. Эбоча, чӣ аст? Ҳеҷ қадар вазн. Чанд кило аст Суҳроб? 8 кило, 8-10 кило вазн дорад. Мабодо варзишгар нисти, ягон ҳамин варзиш. Падар, модар, ҳамкас Варзишгар мо либак чахчақ мечунем, инҷа гап мезанем. Мо чанд намуди варзиша метавонем. Ягони азиз, дар ҳақиқат вазмин буд пас. Ин шоҳид аллакай назди шумо. Абдураббӣ, ира бармону гӯшта биёр. Маслиҳат накарда будем. Бира гӯшта биёр. Ина гӯшт. Шумо нафаҳмам, инҷа мо тамрин мекардем. Хайр шуд, тамом. Тамрин мешавад. Аввал хӯрок. Шуд. Хӯрок машқ. Куҷо рафтӣ? Боз нона гирам офи. Ту камтар саросима шидӣ. Оли ин напухта. Оли нав сар шид корош. Ман нерам ги. Суҳроб, О, арамҷа дамош. Бар дар рӯи стол муш. маслиҳат. Ине ки қабачаи бетоқат будасти ту. Ина сабзӣ. Е бача. Там гишна мондаги. Гӯшна сахт гӯшна мондагӣ. Бира сабзи пухтагӣ шави сабзи хомай хом. Ман намедонам сабзи хом. Е рафте. Ҷа биё. Е бача. Ина сабзи хом, ина сабзи пухта. Ҳамиди, ана ира бихӯр. Ҳай машқ мекунем. Е биё, ҳамид ту машқ гуфтӣ ӯ монди. Бигир рафтем ира. Ман андоза меош. Ана ки бира ушам биё. Резимаш. Ира бихӯр. Ишам қа. Чӣ хелай ошпазӣ? Беҳтарин машқ кай мекунем. Беҳтарин а? Беҳтарин. Таке янамун давиди ки дар ягон мусобиқаи та давидагӣ набудиё? Дар чемпионат ҷон ман хелкам надодам. Суҳроб, кай машқ мекунем? Ана ки то тайёр шидани зирбаки ош машқ мекунем. Рафтем. Қиритои кӯҳистонӣ. тарғибгари таомҳои миллӣ, ҷавони сермаҳсул, пурҳунар ва блогер дар шабакаҳои иҷтимоии Instagram, TikTok ва YouTube Суҳроб Зоиров 15 феврали соли 1994 дар собиқ ноҳияи Орҷоникидзобод, ҳозира шаҳри зебои Ваҳдат дар оилаи коргар таваллуд шудааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 шаҳри Ваҳдатро хатм намуда ба факултати иқтисод ва идораи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил шудааст. ҳунари ошпазиаш меросӣ буда, то кунун ин анъанаро сарбаландона идома медиҳад. Суҳроб Зоиров фаъолияти васеи блогериашро ба санъати хӯрокпазӣ бахшида, шиораш дар ҳаёт табиат ва хӯрок, зиндагӣ кун, сайру гашт намо, аз ягон чиз афсӯс нахӯр ва аз тақдират розӣ мебошад. Оиладор, соҳиби 3 фарзанд. шоу барномаи Варзиши Капитан акумегуни азиз оғоз мегардад. Албатта тамринҳо дар барномаи Варзиши Капитан дидор мешавам. Суҳроб Зоиров, тарғибгари таомҳои миллии кишвар, албатта дар табиати зебои кишварамон Тоҷикистон, ошпази моҳир ва ҳамроҳи шумо Абдураббӣ Рабизода, мураббии варзиш. Я дақиқа.
ҳам чизакҳои даст додан я бор поён я бор байн я бор боло метавонӣ мондан. метавонам, ин сир аст. ана ки ман бояд мусиқиро гирён бикунаму Оҳо. танара бадана гарм чӣ хеле шумо мегӯед Бошад. баданро гарм Гарм кардан куро пеш аз бадана гарм кардан шумо ягон кор мекунед. мусиқӣ мемонам Хуб шуд. баъд корро сар мекунам. элола байни гандимо дилагмайт кандимо بسیار دادی فندمو یک. خشناز داری سرسرک ایما نیابی بهترک ду савзӣ созум баландтар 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 Баландтар? бад ҳо бача куҷо рафтари сахтма гизала сахтм да повриам не варзиш даям сахти бадам ира ки бояд ман худам таъриф накунам ку ягон чӣ бугӯ гари чӣ гуфта намешавад. ягони азиз ман акнун иқрор шудам лекин то охир не. ҳамроҳи суроб тамрини барномаи варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. пеш аз оне ки тамринҳоро шурӯъ кунем биёед баданро каме гарм мекунем чун зарбаи задаи суроб аллакай маълум шуд. ягони азиз ҷолибият ва хуб ҷаззобияти барномаи варзиши қавитан моро дар пеш интизор аст чун тамринҳои зина ба зина аст. бача машқ мекунем ё не мекунем. тамом Боша. рафти хуб гап кам кор бисёр шуд. як сум мегузорем. суроб камтарак ба самти худ наздик мекунед. оҳо аку пеш аз оне ки мо тамринро шурӯъ кунем ма бадана гарм мекунем. се тамрин аст, се машқ аст. аммо ҳамин чиза ман фикр мекунам ана ҳамин либоси миллӣ хоси масалан мардон аст. як ду ду, се ایما نیابی بهترک ایما نیابی بهترک ما بیا رخ بینما ناز хуб کن аст. پیشی як дега хабар намегирем не илтимос бадтар дега алон асу ура дида накура ҳаби бадираз яме дам мерам як бор машқ мекунем ҳай тамом мерем. як ду ду се як ما ду بیا ду رخ بینما ناز بهترین کن پیشی من ای گل شش، صنما ناز کن ну да ку як ду се се Боча, беҳтарин. 350 градус шидам. 360. не хемеши 360 миша. хуб бошад. бия бор дига бо як бор дига хима месанҷам. ки рост неистад ҳо ки роз мева касе бо градуси бисёр бистар. касе агар Хуб. чапана то худ 10 тарҷума намекунад. Тамом. як ду ду се се. касе гуфтам бисёр то бихӯра. ана ки 10 тарҷумани бизан. бе пушта рост куд ти даг ҷумаш кадаги. ера коматора кам Имрӯз- кам як кашот ку ана ки 10 тарҷумани почора калом ана хе о рафт 1 2 3 4 5 6 7 8 9 бача да бас мо бадана гарм кардем яъне бо се машқ ман бисёр мехоҳам ки як маротиба суроб нишинад вақте ки ман ба шабакаи иҷтимоии инстаграм ворид шудам онҷо як навиштаҷоте аст табиат ва хӯрок бале баъдан зиндагӣ намо зиндагӣ намо сайру баъдан гашт сайру гашт намо Аз аз ягон ҳичи кас афсӯс нахӯр нахӯр. аз ягон кор афсӯс нахӯр Ва ва ба аз тақдири табиати аз тақдир. тақдири худ розӣ розӣ бош бош розӣ бош бале чӣ андеша доред дар ин маврид ассалому алайкум мардам ҷуноб туна гардам тандурустен созен хубен ана хуб ки бошен мо дар барномаи қавитани телевизиони варзиш қарор дорем ана хеле коршуна фарқ медем рӯзига барои ами дега барои ош кардана ана ки ионам бояд ами ҳисоба баробар кунад мора тамринҳои хичонқатӣ мондаву инами хаста кардесиям ки намо ош кардамуна хурдаш натонем дигам шумо дар шабакаи иҷтимоӣ бештар маъруфият доред шуморо мешиносанд мардум аллакай бо таомҳои масалан лазизи шумо бо ҳунари
таомпазии шумо пеш аз ҳама таомҳои миллӣ тарғибгари таомҳои миллӣ аст. бале. аз куҷо шурӯъ шуда аз куҷо маншаъ мегирад ин ҳунари шумо? хӯрок пухтан бисёр нафарон фикр мекунанд ки хӯрокпазӣ кори бонувонанд, кори модаронае, кори мақсад ҷинси латифае. дар асл ихе нест. дар асл мисол вақте дар як оила ба дунё меояд, дар ҳамон оила ягон духтар неста, ягон духтар надорем шумо, албатта ки кори модара бояд ёрдам кунем. духтар набуд умуман? Не, мо оилаи мода 5 та писарем. 5 та писарем. 5 писар. мо мақсад аз сабаби ки духтар набуд, аммо кори хона даву чизо так мешава ки ёрдам мекунӣ. маънаи ора надорад. кори хона вобаста танҳо худа не, ихе гуфтанам намешавад. мо модара ёрдам мекардем дар корои хона, чи дар пухтупазаш, чи дар ҳамин тозагии хона ёрдам мекардем. ин бисёри ҷавонҳо мекунанд. ин агар нафарое ки агар ҳамин хачонанд ор бидонанд ҳамин кораву ҳамин чиза накунанд, фикр мекунам ки қадр накардани модари хушонанд. барое ки модара кӯмак кардану ёрдам кардану як кори хонада ҷавонмардӣ аст. лекин боз медонед дар баробари хӯрок таом омода намуданатон бинед як маҳорати боз ҳунарнамоӣ касбӣ, масалан як кора дар ин тараф бурдан, давидан, паридан, ҷаҳидан бисёр қулай аст. дар ҳамин шабакаи иҷтимоии инстаграм бисёр мо аҳамият додам. ҳаракати шумо масалан ҳатто ҳаракати варзишӣ нист, дар онҷо бисёр маълум аст, чунки барномаи варзишӣ аст. ман бесад диққат додам ба ҳаракати шумо. аз ин самт ба ин самт мепаред, аз он самт ба он самт. болои дарахта бромаданша намегӣ, помидора чинданша намегӣ, болои дарахт. яъне бо дар наврасӣ шумо машқ кардаед ба фикрам? албатта кӯдакӣ, наврасӣ. бисёри ҳамаи бачаҳо ками дар кавае ки машқ кардагӣ набошанд. бисёрош машқ кардагӣ наморам. машқ кардагем. машқи мо ака рости гап ҷиддӣ бадбад. суро бози мо машқ иҷро кардем, бадана гарм кардем. пеш аз оне ки тамрини якуми барномаи машқи қавитан иҷро кунем, мехостам аз ту як чӣ пурсам, як савол дугам. пеши ҳамин гапат Абдураби мегӯм ҳамин дега бор дига хабар гирифтан дар кора биринчан вақте шида ки бидозем машқ. суроб кани шам наким ба фикр ки қариб омад. даънаки дега бигӣ. чӣ кор кунем аз гӯшнагира? дидӣ ошабина ҳамун чизо ки тамошо мекардӣ ба реалист ягон майда. дар ҳақиқат нагони азиз арзанда аст. дар ҳақиқат арзанда аст. медонӣ чӣ намераса ҳаминҷа? ба фикри ман биринҷ намерасад. мо фуромӯш кардем мавиза. ман мавиз гуфтанӣ будам. мешидай ко аз зудаш мебаромадам. дар хона агон бо хӯрок кардагӣ? рости гап. рост шаб гуфти барномаи шумо ҳама рост аст. не барнома хӯрок хӯрдам фақат. кардагӣ нестӣ? не як бор кӯшиш кардам, лекин бо накардам. бимара заб одамеро кор гуфтем агане ин ҳама расво шуд бугу. ёд бегирем. биё хай ира кам тараки дига мепаза биринҷа мегонем. ягон машқи дига ҳаста? албатта мегони азиз бемашқ намешавад. خب 10 مرتبه دست قد میکنیم، اجمانی با استیلو اجرا میکنیم، زود به سمت قوو تیز میدویم، برگشته میایم، 5 مرتبه دست قد با قرصک اجرا میکنیم، نشسته جهیده به سمت قوو میرویم، جهیده داشته میبیم، بعد پرس اجرا بارش کم میکنیم، با همین یک مرتبه دیگه مارش اجرا میکنیم، 3 مرتبه دیگه میپریم، 10 مرتبه دیگه میدویم، با همین کم ترک چی خریشید کم ترکش میکنی نمیشه همین 10 تا و 8 تاش بکنیم. خب میشود میرویم. بیا رفتیم. 1 2 3 خب 10 مرتبه 1 2 3 رفتیم. 1 2 3 مثلا 4 5 6 7 8 9 10 خب سمت قفو. بو من خیلی فشکوی خود 1 2 3 سمت قفو حرکت میکنیم. خب سمت پیش حرکت. خب بو بانت ها؟ بو بله اجمانی یعنی قرصک میرویم. 1 2 3 4 بو 5 یک تا دیگه 6 باید تا دیگه 7 یک تا دیگه بو یک تا دیگه خونه آباز یک تا دیگه ای بچه خب من جراحی دارم. جراحی؟ ها برای چی نگفتی پیش برنامه؟
ҷарроҳӣ дорам. чӣ хеле ҷарроҳӣ? Чанд қад шуд? Ям ба қариби бия 6 сол шуда. Ман хеле машқҳои вазмӣ нагӣ. 6 сол. О, Хай рафтем як бурда 6 сол шуда бошад. ихе бо. Иҷро мекунем. Яъне ҳар ду пурча 1 2 1 2. Шумо худатон рафтем. Рафтем, а? О, рафтем. 1 2. Дар рӯзи баъд не. 3 Ма калон мепарам. 4 5 6 Хопа. 7. Меистем. Шашум тамринро ман фаромӯш кардам. Зонуқад мешинем ба ҳисоб приседания. Баъд ҷаҳидан дар ҷо. Меравем. 1 Я бор нишон бите. 1 ҷаҳидан. Меравем. 1 Шит. меравем. Як. 1 2 3 4 5. Ивана. Ту вообще дига хикести. Барои чӣ? Ту нами чиза натонистасти. Хайду Я як бичка ҷо. мекунам нахи. Аҳа. Ами даст местанам та. Мештад. 1 Аҳа. Ана мехи мекунам. Фамиди? Хоб, охирон тамрин. Ин машқ вақти не салом мекунӣ ку? Аҳа. Ана ин вақта дар кор мешавам. Ин машқ кардагим. Бисёр роҷи. Охирон тамрин. Зону қафас сина. Зону қафас сина. Меравем. Сето. Ите ки дар 6 мунас спортсмен ту михи машқи дрозу иш чизоро вара нагу. Аздаш мебурӣ. Сета. Ҳеҷ гап нест. Со. Тамом. Меравем. 1 Бири саломат бош. Меравем. Гӯш кун мара Абдураби. Инам ози ин машқа ку. Инам зону инам ҷара диди? Ина қафаси нада бояд бирас. Аҷоиб. Ман нафаҳмидам. Ай хидат, ай ма гуҷои биёя. Шуд хоб. Рафти. Меравем. 1 2 3. 3. Аҳсан. Охирон тамрин суро пресс. Бояд тай дига. Яттай дига. Ҳамин дег мегӯм ки вақти биринҷозӣ шинага. Иҷро мекунем медавем мери. Тамом. Ман то агар қувваву нерӯиро набарорам намеравам. Рафтем. Ин ягон рӯз боварӣ ҳаста. Хеле чи? Меравем. Биё. Хоб, поча. Хоб меравем заминда. Ҳамин оринҷои даст бояд зону дараса 10 та иҷро мекунем. 5 та намеша? Мешавад. Ягон намуди машқи хеле нест ина? Хеле. Суроб, офа. Аҳсан, рафтем суроб. Рафтем. 1 Ҳама хел шидаса? 2 3 4 рафтем. 5 6 7 8 9 10 бас. Ай ту 10 та шида, ма 6 та шид. Бисёр. Мешава? Бисёр хуб. Ма каруши рафтам қафил. Ё, бача. Биринҷа. Я машқи дига. Бача. Кани. Ана ту мавиз пухтай. Навбати гуфтаги хидат. Биринҷ. Биринҷ. Рафта биринҷа биёр. Ду маротиба дигар шушта. Ана дига гап майра. Меқафи. Ишам қаф. Ана би санъати биринҷа дар дег холӣ кардан. Я бор боша пош. Болои дегдам чанд намуд машқҳо ҳастанд. Болои дег да? Бале. Вақте мо биринҷа андохтем, ина як намуди машқ дорем. Ина хела. Биринҷа Тавақ да. не. Ҳами биринҷа андохтаги мо камтар меиста. Бо як бор вайш мекунем. Омехташ мекунем. Фаҳмиди? Аралаш мекунем. Инам хеш мекунӣ, тозаш мекунӣ, 2 бор 3 бор омехташ мекунем, оби ҷафида мегирад. ҳам зербак обаш дар биринҷ бигзарам. Беҳтарин, аҷоиб. Манам 2 намуди машқqa мегзаронем, баъд ана насиб бошад мерем машқҳои навбатиро иҷро мекунем. Мегзарем ба тамрини навбатӣ бароме варзиши қавитан. Хоб, бинандагони азиз, тӯпи варзишӣ, яъне футбол дар назди ман аст, дар дасти ман аст. Албатта мо тамринро зуд ҳамроҳи суроб шурӯъ мекунем. Акнун бо кит фаракат мекунем. Суроб. ҳамин тӯпа бисёр одаморо хе тош метан, то дода метуниш?
ягон бор такрор накардаму, лекин мекунам. О, намхе кани? кани Уй, ҳар кас маҳорати худ дошта. Ту хубтар. ма ба ғайр ай кафгир бо наронам дорум азра се Рафти? бия бо Авакади. Бой доди, Суров. 2-0 2-0 бой доди. итхид накард Ман фаромӯш кардам, ҳеҷ гап нест. Як бор машқ дигар. фаромӯш мекунӣ барое ки зеҳн аст, бояд сурат тез ҷур кунад. Фикр. Тарзи фикрронӣ мерав як бори дигар. тепаи химуло намеша вақтои Ҳеҷ гап нест. Табиат аст. Иҷро мекунем. 1, табиат 2, 3. Суруб. Хуб, меравем, охирон машқ аст. Хуб, якта пресси классикӣ, тӯпа ҳаво медиҳам. Хуб, меравем. Лекин зуд иҷро мекунем ино. як бор пресси классикӣ Бале, бо тӯп фақат ҳаракат. Меравем. Тез. ай ҳама тамрини сабук Сабук. ҳамия фикр мекунам Хуб, фикр мекунам. Суруб бояд ҳам хел бошава аз ҷой мехезем. Суруб дар ин самт, яъне самти варзиш низ устувор аст. ҳаракатҳои моҳирона баҳри мо пешниҳод намуд. Дар лаҳзаи иҷрои тамринҳояш, зарбаҳояш аллакай маълум аст ки фаул аст, чолок аст, чобук аст. чолок чобук Чолоку чобук. бале дуруст қайд кард Лекин дар самти ҳунари худаш, яъне омода кардани таомҳои миллӣ ҳамтонам. Ташаккури зиёд Суруб. ана абдуравиҷон мара бугӯ ки ҳамин варзиш дар тамринхона хуб аст ё дар саҳро Рости гап, ман аввалин маротиба дар барномаи варзиши Қавитан аз толори варзишӣ берун баромадем ба саҳро табиат. саҳро Албатта ин ҷо хуб аст. Ман нафаҳмидам ки ба кадом хотир ту ба саҳро, ба табиати зебо мебарӯю, таомҳои миллӣ омода мекунӣ баҳри албатта мухлисон. Ман албатта 100% имтинон дорам ки омода кардани хӯрок дар саҳро бисёр як лаззат ва хотири худ гузорад. Бинагони азиз, хайрухуш намекунем, чун моро ош интизор аст. бале Агар Суруб дар охир гуфтание дошта бошад, мо меравем назди дег ошро истеъмол мекунем. ана дар вақти ҳамин тамринҳо апаросиш ай худам дида худе да вайшидам гуфтам ин бачаак Фикр парежон. фикрам ба худат рафт ки ҳамин бачаак дар ҳамин варзишҳо монда нашававу хаста нашава оша Раҳмат. барои шуморо барои меҳмононро кардагем ҳамроҳи Суруб Зоиров тарғибари таомҳои миллӣ бо фарди пурҳунар албатта якҷо назди дег меравем ва ошро истеъмол мекунем. Бо телевизиони варзиш бошед, моро тарк накунед. деги ош шуморо интизор Интизор аст. марамат